гуфтугӯи Эмомалӣ Раҳмон бо Садир Ҷапаров. Зеленский раҳбари собиқи хадамоти ҷосусии берунаи кишварро сафир дар Тоҷикистон таъин кард. дар душанбе масоили рушди ҳамкориҳои Тоҷикистон ва Созмони амният ва ҳамкории Аврупо баррасӣ шуд. Тоҷикистон ва Арабистони Саудӣ қасд доранд корхонаҳои муштараки коркарди маҳсулоти кишоварзӣ таъсис диҳанд. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон нимаи дуюми дирӯз 3 июн бо президенти Қирғизистон Садир Ҷапаров тариқи телефон гуфтугӯ кард. Ба иттилои хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон, ин суҳбат бо ташаббуси ҷониби Қирғизистон анҷом шудааст. Гуфта мешавад, тарафҳо маҷмӯи масъалаҳои марбут ба муносибатҳои Тоҷикистону Қирғизистонро баррасӣ карданд. Ҳамчунин омодагӣ ба мулоқоти навбатии машваратии сарони кишварҳои Осиёи Марказӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтааст. Эмомалӣ Раҳмон ва Садир Ҷапаров ба мувофиқа расиданд, ки муколамаи сиёсиро, ки ба таҳкими ҳамсоягии неки ду давлат ва мардум нигаронида шудааст, идома диҳанд. Президенти Украина Владимир Зеленский раҳбари собиқи хадамоти ҷосусии берунаи кишвараш генерал-майёри 52-сола Валерий Евдокимовро сафири нави Украина дар Тоҷикистон таъин кард. Евдокимов дар ин мақом генерал Василий Серватюкро, ки дар рӯзҳои охири президенти Пётр Порошенко фармони қатъи фаъолияташ имзо шуда буд, иваз мекунад. Таъини генерал Евдокимов ба мақоми сафири Украина дар Тоҷикистон дар пасманзари ҷанги Русия бо Украина сурат мегирад, ки инак 4 моҳ боз давом дорад ва дар ҷараёни задухӯрдҳои мусаллаҳона аз ҳар ду тараф чандин ҳазор нафар кушта шуда, даҳҳо шаҳри Украина вайрону валангор ва қисме аз қаламрави ин кишвар аз сӯи Русия ишғол шуд. Мақомоти Тоҷикистон дар сатҳи расмӣ то кунун дар робита ба ҷанги Русия ва Украина изҳори назар накардаанд ва ин ҷангро баҳогузорӣ намекунанд. Нозирони умур инро ба вобастагии ҷиддии Душанбе аз Русия ва ҳам ба омили ҳузури беш аз 1 миллион муҳоҷири кории тоҷик дар бозори кори Русия бастагӣ медиҳанд. дирӯз дар Душанбе масоили рушди ҳамкориҳои Тоҷикистон ва Созмони амният ва ҳамкории Аврупо баррасӣ шуд. Муовини вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Музаффар Ҳусейнзода Вугжугич иҷрокунандаи вазифаи раҳбари дафтари барномаҳои Созмони амният ва ҳамкории Аврупо дар Душанберо ба ҳузур пазируфт. Тавре ба гузориши Департаменти иттилоотии Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон бармеояд, ин мулоқот дар робита ба анҷоми рисолати ӯ дар Тоҷикистон сурат гирифтааст. Зимни мулоқот ҷонибҳо рушди ҳамкориҳои Тоҷикистон ва Созмони амният ва ҳамкории Аврупоро дар чаҳорчӯби 3 ченеки Созмони амният ва ҳамкории Аврупо ҳарбию сиёсӣ, иқтисодию экологӣ ва инсонӣ баррасӣ карданд. Тоҷикистон ва Арабистони Саудӣ қасд доранд корхонаҳои муштараки коркарди маҳсулоти кишоварзӣ таъсис диҳанд. Рӯзҳои наздик миёни вазоратҳои кишоварзии Тоҷикистон ва Арабистони Саудӣ дар бораи таъсиси корхонаҳои муштараки коркарди маҳсулоти кишоварзӣ созишнома ва ёддошт ба имзо мерасад. Ба иттилои Амидховар, дар ин бора дирӯз зимни мулоқоти вазири кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон Саъди Каримзода бо сафири Арабистони Саудӣ дар Тоҷикистон Валид ибни Абдураҳмон ал-Ришайдон гуфтушунид шуд. Гуфта шуд, ки созишнома ва меморандум дар бораи таъсиси корхонаҳои муштараки коркарди маҳсулоти кишоварзӣ дар доираи лоиҳаҳои афзалиятноки сармоягузорӣ ба имзо расонида мешавад. Аз ҷумла бунёди корхонаҳои истеҳсоли афшурдаи мева ва хушк бо содироти минбаъдаи маҳсулот ба Арабистони Саудӣ, бунёди гармхонаҳо, анборҳо ва сардхонаҳо барои нигаҳдории меваҳо ҷиҳати ҷалби сармоягузорӣ дар назар аст. шуруъ аз имрӯз 1 июл ҳадди аққали музди меҳнат барои тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии ҷумҳурӣ ба андозаи 600 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда шуда, маоши вазифавии кормандони соҳаҳои буҷетӣ 20% зиёд карда мешавад. Стипендияҳои амалкунандаи донишҷӯён ва дигар намудҳои стипендия, аз ҷумла стипендияҳои президентӣ, ба ғайр аз курсантҳои муассисаҳои олии ҳарбӣ ва Академияи вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба андозаи 20% зиёд карда шуд. аз 1 июл ҳамчунин андозаи нафақаи амалкунандаи нафақагирони ятим ва ноболиғон, ки бинобар маҳрум шудан аз саробон ба онҳо нафақа таъин ва пардохт мегардад, ба андозаи 25% аз андозаи ҳадди аққали нафақаи аз рӯи синну сол муқаррар гардида зиёд гардид.
ёдовар мешавем ки бо мақсади баланд бардоштани сатҳи неку аҳолӣ ва таъмини ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ тибқи фармони президенти кишвар аз 1 январи соли 2022 маоши вазифавии меъёрҳои тарифии хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба андозаи 25% ва дигар кормандони ин мақомот ба андозаи 20% зиёд карда шуда буд. Бояд гуфт ки ба хотири баланд шудани нархи озуқа ва молҳои талаботи ҳаррӯза 20% баланд шудани маош ҳамону бинобар бо маоши пештара ва ҳатто камтар аз он қурб дорад. ин буд шарҳи хабарҳо то ин дам. хайр, бо мо бошед.